дар арсаи варзиш танҳо такя намудан ба маҳорати асил, машқу тамрини пайваста ва хастагӣ нопазир гузашта аз ин садоқату дилбастагии пуршавқ ба ин ришта метавонад барои касби қуллаҳои тобноку пурдурахши музаффарият роҳ кушояд. қаҳрамони барномаи навбатиамон Марьям Маилова 9 сол дорад. мавсуф ҳанӯз аз синни 6 солагӣ ба варзиш рӯ овардааст. дар муддати 3 соли корнамоӣ ба як қатор дастовардҳои назаррас мушарраф шудааст ки ҳар як варзишгар орзуяшро дораду дар пайи амалӣ ёфтани он пайваста ба машқу тамринҳо мепардозад, аммо ба яке бахт механдаду ба дигаре нокомии зиёдро пеш меорад. қобилияти ҷисмониву истеъдоди нотакрори Марьям боис гашта то дар роҳи фатҳи қуллаи мақсуд муваффақ шавад. аз инро ӯро чун варзишгари универсалӣ ном мебаранд, зеро дар фаъолияти варзишгариаш тавониста то қувваю нерӯяшро дар ду риштаи таеквондо ИТФ бисанҷаду комёб гардад. инҷо метавон ҷоми ҷаҳон дар шаҳри Минск, мусобиқоти байналмилалӣ дар шаҳрҳои Тошканд ва Алматоро ном гирифт. воқеан бисёр кӯдакон вақте ки шух мешаванд дар даврони кӯдакӣ ба ҳамин хотир ба ягон намуди варзиш медиҳанд. лекин духтарчаи ман табиатан хеле ором буд ва бисёриҳо ҳатто мегуфтанд ки ҳамин духтар умуман чаро намехандад ё чаро бозӣ намекунад. ва камтар вақте калонтар шуд дар синни 4-солагӣ ман гуфтам ки ва хеле лоғар буд, чунки нисбати дигар тифлон вақте қиёс мекардам ба назарам хеле хароб метофт. ба ҳамин хотир гуфтам шояд агар ба варзише машғул шавад танаш нисбатан калонтар шавад. ба ҳамин хотир тасмим гирифтем ки ягон намуди варзиша интихоб кунем. бори аввал вақте ӯро ба теквондо бурдам, нигоҳ кард, мо як ҳафта рафта омадем ва гуфт ки ман машқ намекунам. ман ҳам маҷбур накардам. чанд замон гузашт вақте ки ба мактаб тайёрӣ медидем. аз 6 солагӣ ба мактаб рафтааст ва тасмим гирифтем, бо ӯ суҳбат кардам, гуфтам ки ту бояд ба ягон намуди варзиш ҳатман машғул шавӣ. мо рафта қасри теннис рафтем ва теннисбозонро тамошо кардем. гуфт ба ман ин намуди варзиш маъқул нест ва худаш пешниҳод кард ки ёд доред модар ки ҳамун чанд сол пеш рафта будем теквондо, ман назди ҳамун муаллима меравам. мо омадем ва тренери ҳамун теквондоя ёфтем, Риана Галимова. ман мехостам ба дигар тренер ина додан, чун бисёр таъриф карда буданд дигаронро, лекин вақте ки худаш гуфт ман ба назди муаллима меравам, мо интизор шудем, рӯзи дигар омадем ва ҳамун тренера пайдо кардем, бо маслиҳат кардам. гуфт як ҳафта омада равед, агар ба дилаш ҷой гирифт, ҳамин меҳраш пайдо шуд, машқ мекунад, агар не хай боз ягон намуди дигар бинед. тавре маълум шуд Марьям аъзои маҳфили таеквондо ИТФ аст. қаблан номбурда аз ин нави якарба тасаввуроте надошт ва ҳатто намедонист ки ин мактаб дар мавҷудияти хеш чандин қаҳрамонҳои ҷаҳониву осиёиро на фақат аз ҳисоби мардон, балки аз байни бонувон ҳам тарбият кардааст. дар даврони истиқлолият варзишгардухтарони тоҷик борҳо дар арсаи ҷаҳонӣ ба гирифтани унвони чемпионии ҷаҳон мушарраф шуданд. чун огаҳ шуд, шӯълаи қалбаш баҳри музаффарияту пирӯзиҳо рахшандатар гашт. ман 3 сол дар теквондо машқ мекунам. аз 6 солагим машқ мекунам. ман 14 медаль дорам. ёд дорам аввалин рӯзе ки мисол машқ кард, моҳи август буд 2016. хеле хурҷиса буд ва дар ҳамин муддат мисол бо камоли майл меравад. мисол ҳамин намуди варзишро хеле зиёд дӯст дошт. ҳатто вақте ки баъзан мешуд ки худам аз кор монда мешудам, мегуфтам биё наравем, биё ба тамринат наравем, лекин ӯ маро маҷбур мекард баъзан ки не меравем, ҳатман меравем. худашам ҳарчанд баъди дарс мерафт ба машқ, лекин мо ҳатман мерафтем. Марьям нозикиҳои таеквондоро аз мураббӣ Риана Галимова меомӯзад. худи Риана аз синни 10 солагӣ
ва машқу тамринҳои ин намуди якарбаи шарқӣ пардохтааст. Дар фаъолияти варзишгариаш чӣ дар мусобиқаҳои дохил ва чӣ дар сабқати байналмилалӣ ба дастовардҳои шоён ноил гаштааст. Айни ҳол дар федератсия ба ҳайси мураббӣ кору фаъолият мекунад. Дар омода ва тайёр кардани варзишгарони лаёқатманд низ муваффақ шудааст. Я более 20 лет уже тренирую детей. За это время я подготовила около 100 чемпионов города и республики. Подготовила около 30 человек, которые являются мастерами спорта и кандидатами мастера спорта Республики Таджикистан. Около 50 чемпионов, которые являются чемпионами международных соревнований. Маш кардан дар аввал хеле мушкил аст, вале ки ман хоҳиши зиёд доштам, ҳама мушкилоя пушти сар кардам. яқин аст ки таеквондо ИТФ ба шохаҳо ҷудо мегардад, яъне варзишгарон имкон доранд ки дар як мусобиқаи байналмилалӣ чанд маротиба ҳунари хешро манзур намоянд. инҷо метавон муҳорибаи якка, тул, техникаи махсус ва ғайраро ном гирифт. тренери мо моро ҷанг намекунад, барое ки вай моро дӯст медорад. як вақто иқак ҷанг мекунад, барое ки мо ёд гирем. Вначале она не настолько была, скажем так, целеустремлена, не настолько была заинтересована, чтобы заниматься этим видом спорта, просто было ей интересно. Но спустя какое-то время, когда она уже стала более физически сильная, стала получать пояса, появились более другие интересы, то есть участвовать на соревнованиях, на международных соревнованиях. И она стала намного больше стараться, и потихоньку стали более высокие результаты. қаҳрамони барномаамон пас аз 6 моҳи омӯзиш ҳуқуқи иштирок дар мусобиқаро пайдо намуд. албатта дар зарфи фаъолияти начандон тӯлонӣ ба ҳар кас муяссар намегардад то бо иродаи қавию дарки баланди масъулиятшиносӣ вориди рақобат дар мусобиқа бигардад, аммо он мусобиқа то дер боз аз хотирааш зудуда нахоҳад шуд. ман машқ кардам, баъд ёд гирифтам. Дар якум спарринг ман тарсидам, баъд мо ҷои дуюмро гирифтам. вақти аввалин бор чемпионати ҷумҳуриявӣ шуд соли 2017, вай наздам омад, гуфт ки шумо розӣ ҳастед ки ман Мариямро ба муҳориба барорам? ва ман бо як нобоварӣ гуфтам аз уҳдаш мебарояд, чунки ин воқеан ҷисман хеле хурд аст. вай гуфт ки мебарояд. ман боварӣ дорам. гуфтам агар шумо ҳамчун мураббӣ боварӣ дошта бошед, ман мисол зид нестам. хай бигзор иштирок кунад, чун ин аввалин буд. хеле барои ман хеле таъсирбахш буд, хеле ифтихор кардам. на танҳо мисол барои худам, балки аз хурсандии ӯ ман даҳчанд хурсанд шудам. албатта иҷрои сабку услубҳои хоси таеквондо ИТФ дар тамрингоҳ кори дигар асту худро дар майдони набард санҷидан тамоман чизи дигар аст, чунки варзишгар бештар ба эҳсосот дучор мешавад. пеш аз мубориза ин духтаро Мариям ба хубӣ дарк намуда буд. вобаста ба ин ба чӣ камбудиву иштибоҳҳо роҳ дод, дар оянда асоси пешрафти машқварзӣ ҷиҳати ислоҳи камбудиҳояш гардид. мусобиқаи навбатӣ дар фаъолияти варзишгариаш каме дертар ба вуқӯъ пайваст. Майрам дугонаи ман аст. Вай хеле духтари нағз мебошад ва вай ба гуфтаҳои мураббиамон ба ҳамаи гуфтагиашон гӯш мекунад ва хеле нағз машқ мекунад. ман хеле хурсанд ҳастам ки Мариям
машқ мекунад дар машқи теквандо. Вай хеле одами хуб аст. Баҳои аъло мегирад. Калонсолонро эҳтиром мекунад. Вай гапи муаллимаро гӯш мекунад ва дар дарсҳо қарор мешинад. Дар забони тоҷикӣ вай хеле хуб аст ва англисиро хеле баҳои аъло мегирад. дуввумин мусобиқа дар корномаи Марьям оддӣ набуд, балки ӯро сабқати ҷоми ҷаҳон дар шаҳри Мински, Беларус мунтазираш буд. Дар ҳақиқат варзишгар танҳо дар майдон имкон дорад ки тамоми он нозикҳои аз худ кардаашро мавриди истифода қарор бидиҳад. Машқу тамринҳо бошад заминаи мусоид барои рахна кардани марҳилаҳои хоси варзиш аст. Ҳарчанд Марьям дар мусобиқаи ҷоми ҷаҳон сазовори ҷойи намоён гашт, лек аз камбудиҳо орӣ набуд. Не хватило, естественно, опыта. То есть это были, скажем так, вторые соревнования в ее жизни и первые соревнования на таком высоком уровне. То есть, скажем так, впервые она выехала в другую страну, увидела, как проходят международные соревнования, большую арену, очень много спортсменов, других судей. Естественно, она немножко потерялась. Было сложновато, но она смогла собраться и показать хороший результат. воқеан вақте ки ман наворҳояшро тамошо кардам, барои духтарчаи мисол 7-солае ки бори аввал берун аз кишвар дар чунин як мусобиқаи байналхалқӣ иштирок кард, хеле хуб баромад кард ва сазовори ҷои дуюм шуд. Барояш хеле ҳатто баъд аз чанд муддат ба ман як аксро нишон доданд ки ҳатто барои ҷои дуюм гирифтанаш ин чӣ қадар гиря кардааст. яъне ки мақсадаш ҷои аввал буд. дар баробари иштирок дар муҳорибаи инфиродӣ қувваашро дар дигар навъи таеквондо ИТФ, тил ё худ ката санҷидааст ва ин намуд хусусиятҳои хоси худро дорад ва мусобиқаҳо ҳам аз рӯи алоҳидавӣ ва даставӣ гузаронида мешавад. Гуфтан мумкин аст ки навъи тил барои варзишгарон ба мисли алифбо аст ки дар натиҷаи омӯхтани он ба умқи соҳаи таеквондо ИТФ сарфаҳм шудани кас аз эҳтимол дур нахоҳад буд. вақте ки ман аз Минск омадам, падари ман, модари ман хеле хурсанд шуданд. дар ду намуд баромад мекунанд, тул ва спарринги инфиродӣ. аз спарринги инфиродӣ ҷои дуюмро гирифт ва дар тул ноком шуд. ва ҳамин буд ки мураббиаш фақат аз ин талаб мекунад ки дар тул ҳам бояд хуб баромад кунад, бояд дар ҳамин намуд ҳам бояд чемпион шавад. айни ҳол дар федератсия ба истиснои таеквондо инчунин кикбоксинг низ амал мекунад. аз ин ҷост ки федератсия зери унвони Федератсияи таеквондо ИТФ ва кикбоксинги ҷумҳурӣ фаъолият менамояд. яке аз кори назарраси федератсия дар он зоҳир мегардад ки ба масъалаи таълиму тарбияи наврасон диққат дода бо волидони эшон низ робитаи зич дорад. вақте ки мураббӣ нишон медиҳад, падару модар мебинад, дар хона мешавад ҳамонҳоро боз дурусттар ва хубтар аз худ кард. яъне ки вақте ки боз кӯдак дар хона ҳамонҳоро такрор мекунад, мисол падару модар метавонад баъзи ҷойҳояшро ислоҳ карда саҳми худро ҳам гузорад. яъне ба қавли қарсак вақте ки аз ду тараф мешавад, ин садояш боз баландтар мешавад. ба ҳамин хотир фикр мекунам ки кори мураббӣ, кори падару модар ва кори худи варзишгарам дар ин самт хеле муҳим аст ки онҳо дар якҷоягӣ кор карда ба як зина бароянд. Федератсияи таеквондо ИТФ ва кикбоксинг ҷумҳурӣ барои такмил ва ташаккулёбии тарбияи варзишгарон соли 2 маротиба мусобиқаҳои мухталифро баргузор менамояд. агарчи маркази таеквондо дар шаҳри Душанбе мавҷуд бошад, лек ин навъи варзиш дар дигар минтақаҳои кишварамон аз ҷумла дар ноҳияи Шаҳри Нав, вилоятҳои Суғд, Хатлон ва ғайраҳо доман паҳн кардааст. ман аз спарринг боз аз тул ман ҷои якумро гирифтам. дар ваҳда ҷои якумро гирифтам. аз спарринг.
дар машқи мо ягон нафаре нестанд ки омада вақти худашонро гузаронанд. Онҳо ба мақсади ягон ҷои аввалро ба мусобиқаҳои байналмилалӣ рафта ҷои аввалро ишғол кунанд. Ба ҳамон мақсад машқ мекунанд. чӣ тавре ки бинандагони гиромӣ пештар зикр намудем, қаҳрамони барномаамон дар мусобиқаҳои дохил бештар аз рӯи муҳорибаи якка ҳунарнамоӣ мекунад. аслан дар муҳорибаи якка варзишгар усулҳои дасту пойро истифода мебарад. ин нав аз варзишгар техникаи махсусро тақозо медорад. шояд қаддубасти Марьям ба ин мувофиқ аст ки усулҳоро бо пой моҳирона иҷро намуда ба якарбачӣ лаёқатманд табдил ёфтааст. вақте ки мо аз мусобиқа меомадем, мо машқро давом медодем то ки дигар хато накунем. дар мусобиқаҳои зиёд ҷои аввалро гирифта истодааст ва хеле хуб машқ мекунад. вай бо ҳамроҳи ман дар як гурӯҳ вай машқ мекунад. ман ифтихор мекунам ки бо ҳамроҳи вай машқ мекунам. тавре маълум шуд, Марьям мусобиқаҳоро аз нави муҳорибаи якка ба лафзи варзишгарон бошад спарринг ифтитоҳ бахшидааст. аммо дар якчанд сабқат якбора дар ҷойҳои аввалу дуюм қарор гирифтан рӯҳбаландаш кард. аз ин рӯ мусобиқаҳои дохилро бо масъулияти баланди касбӣ ва иродаи қавӣ ҷамъбаст намуд. соли 2018 барои Марьям соли бобарор буд. дар ибтидо ӯро мебоист то ҷиҳати ширкат дар мусобиқаи байналмилалӣ ба шаҳри Тошканд сафарбар гардад. акнун сатҳи баланди ҳамоиши варзишӣ ва муҳити бегуна ҳеҷ таъсираш намекард то ба эҳсосот дода шаваду дасту по хӯрад. илова бар ин аз он хушнуду мамнун буд ки дар ин сафари навбатӣ такягоҳаш модари дилсӯзу ғамхораш ҳамроҳияш кардаву барои амалӣ ёфтани фарди қулай мақсуд қавитараш намуд. нахуст шуда маҳорати хешро дар нави муҳорибаи инфиродӣ санҷид. модарам дар наздам буд. ман хеле хурсанд будам. вақте ки ба майдон биромадам, натарсидам. ман ҷои дуюмро гирифтам, хурсанд набудам. ман мехостам ки ман ҷои аввалро гирам, вале ки ҷои дуюмро гирифтам. намедонам то чӣ андоза бароям муяссар шуд ки ман дастгираш бошам, лекин то охир лаҳза мисол кӯшиш кардам ки дар бараш бошам ва фикр мекунам ки ҳамроҳ будам дар ҳамин гуна мусобиқаҳо бо фарзанд хеле муҳим аст, чунки вақте ки бори дуюм ба ҷоми ҷаҳон рафт соли 2018 мутаассифона ин давр ҳам ман натавонистам бо ӯ бошам, падараш ҳам натавонист, лекин сазовори ҷои аввал шуд. яъне ки мо ҳамеша кӯшиш мекунем ки новобаста аз он ки мо бо ӯ ҳастем ё нестем, муҳим он ки мураббиаш бо вай ҳаст ва мураббиашро хеле дӯст медорад, шояд баробари ман, шояд зиёд аз ман дӯст дорад. ва ман аз ин хурсанд ҳам ҳастам ки ин меҳнати ҳамон инсон аст ки тавонистааст дили ҳамин як духтарро ба даст дорад. пас аз ин ишғол намудани мақомҳои ифтихорӣ мураббиаш дарк кард ки вай имкон дорад ӯ дар мусобиқаҳои оянда низ хубтару беҳтар ҳунарнамоӣ кунад ва ӯ дар пешгӯии худ иштибоҳ накард, чунки Марьям мусобиқаҳои минбаъдаро сарбаландона хотима бахшид ва дар назди худ мақсад гузошт ки бегузор иштибоҳҳои ҷузъӣ дар ҷараёни машқ маълум гардад, на дар рафти мусобиқа. ба ҳамин тарз охири соли 2018 Марьямро бо сабқати сатҳаш баланд, аниқтараш ҷоми ҷаҳон дар шаҳри Минск мунтазир буд. На этих соревнованиях было очень большое количество участников. И в ее категории было около 30 человек. И в этой категории, и я считаю, что это был очень хороший результат, что среди таких спортсменов она смогла завоевать первое место. мо дар мусобиқаҳо ба якдигар дастгирӣ мекунем ки дар мусобиқа худамонро гум накунем.
моҳи марти соли равон дар шаҳри Алматои Қазоқистон сабқати ҷоми Осиё оид ба таеквондо ITF доир гардид. Ин аввалин сабқати расмӣ барои дастпарварони Федератсияи таеквондо ITF ва кикбоксинги ҷумҳурӣ дар мавсими равон маҳсуб ёфт. Дар натиҷа ба варзишгарони ватанӣ муяссар шуд то ба гирифтани медалҳои мухталиф шарафёб шаванд. Ба мусобиқоти мазкур шогирдони мураббӣ Риана Галимова низ сафарбар шуданд. Нагуфта намонад ки иштироки дастпарварони мураббӣ чӣ дар ҷоми ҷаҳон ва чӣ дар мусобиқаҳои минтақавию байналмилалӣ шоистаи таҳсин аст. алалхусус қуввасанҷӣ барои Марьям ҷолибу хотирмон гузашт. бале ин хел ҳолатҳо мешаванд ва боз мисол мо аз интернет ҳам видеоҳо борбардор карда тамошо мекунем. мисол вақте ки барои чемпионати ҷоми Осиё омодагӣ медидем, бояд дар ду намуд ҳам иштирок мекард ва мураббӣ ба ин пешакӣ гуфт ки агар ту дар намуди тӯли ҷои аввалро нагирӣ, ман туя ба спарринги инфиродӣ роҳ намедиҳам. ва шояд ҳамин чӣ мегӯянд сухани мураббӣ буд, шояд ҳамин гапи мураббӣ буд ки ӯ ҳам тасмим гирифт ки бояд дар ҳар ду намуд ҳам соҳиби медал шавад. пас аз муваффақ шудан дар нави тӯл, акнун Марьям баҳри такрор намудани комёбии қаблӣ ҳунару истеъдодашро дар муҳорибаи инфиродӣ санҷид. рақибаш дар вохӯри ҳалкунанда аз Қазоқистон буд. ном буда дар иҷрои сабку усулҳои таеквондо нисбат ба рақибаш яксару гардан боло буд. мулоҳизакорона амал мекарду зарбаҳоро ба маврид истифода мебурд. که ما ای دوشنبه алмато рафтем, ман тарсидам ки ман ҷои дуюмро мегирам. Не ки ман биромадам дута ҷои якумро гирифтам. С каждой поездки она привозила мне маленькие сувениры. Это даже удивительно было мне, что столько у нее знакомств, такие у нее достижения большие. А она помнит об учителе сольфеджио и хора. эҳтиром ва гиромидошти арзишҳои милливу давлатии Тоҷикистони соҳиб истиқлол ва ҳифзи манфиатҳои кишвар бояд асос ва ҷавҳари тарбияи ватандӯстиву худогоҳии насли наврасро ташкил намояд. аз ин рӯ тарбияи наврасону ҷавонон ба роҳи дурусти зиндагӣ ҳидоят кардан дар роҳияи ватандӯстӣ, ҳисси баланди миллӣ, тарбия кардани фарзандон аз вазифаи асосии падару модарон мебошад. Марьям хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 21 шаҳри Душанбе аст. чун дар олами варзиш бо меҳнату заҳматҳои бепоён шӯҳратёр гаштааст, дар миёни ҳамсинфҳояш ҳам эътибори хосаро касб кардааст. аммо ин ҳама ситоишу эътимоднокиро на танҳо дар варзиш, балки дар донишандӯзиву азбар намудани фанҳои дарсӣ соҳиб шудааст. зеро соҳиб маърифатиро дар мадди аввал мегузорад, мехоҳад ҳамқадами замон бошад. вақте ки Марьям аз мусобиқа бармегардад, мо дар ҷамоматҳои пагоирӯзӣ вайро табрику таҳният мекунем, ки ин иқдом бевосита метавонад хонандаро ҳавасманд гардонад. дар охир гуфтанӣ ҳастам, ки Маилова Марьям ифтихори муассисаи мо мебошад. Мне 10 лет, я с Марьям уже дружу 3 года. С 3 лет мы с ней ходили рисовать и учить английский язык. И она очень хорошо учит музыкально, она только не хорошо занимается спортом и хорошо рисует, английский учит
и музыку знает. ба ҷуз донишандӯзиву илмомӯзӣ ва машғулияти варзишӣ, боз Марьям дар муассисаи давлатии мактаби бачагонаи мусиқии рақами 1 ба номи Чайковский таҳсил мекунад. Дар мактаби мусиқӣ санъати фортепианоро аз устодони бомаҳорат дарс мегирад. Чун аз таҳсил дар мактаби мусиқӣ 2 сол сипарӣ шудааст, аллакай дар навозиши он пешрафт дорад ва устодони санъат муътақид бар онанд, ки чун ӯ дар ҷодаи варзиш комёбии оламшумул дорад, дар фестивалҳои ҷумҳуриявию шаҳрӣ низ муваффақ хоҳад шуд. Зери садои мусиқии рӯҳнавозу дилнишин қироати шеъру дар васфи меҳани азизаш дӯст медорад. Систематические занятия дома, в которых помогали родители Марьям, дали хороший результат. Она стала чище петь, интонировать лучше. Вот. Стала постепенно раскрываться в детском коллективе у нас. И когда со временем уже папа подошел и сказал, что Марьям будет отлучаться некоторое время от занятий музыкальных, я спросила, почему. Он говорит, что она занимается спортом еще. Ага, ну это же замечательно, что ребенок занимается и спортом, и музыкой. И когда уже с прекрасными спортивными достижениями Марьям приезжала сюда, к нам на родину, домой, мы всей школой, всем коллективом за нее радовались. Орзуи падараш бештар аст. Вай ҳамеша нишаста ба Марьям мегӯяд, ки ман орзу мекунам, ки даврони пирӣ, вақте ки ман пир мешавам, мешинам, ту нишаста ба ман мусиқӣ менавозӣ ва асабҳоям ором мешавад. Он асабҳое ки имрӯз барои ту хароб мекунам, дар оянда шояд ором мешаванд ва баъзан нимшӯхиму нимҷиддӣ ҳамина мегӯем. Воқеан хеле асбоби мусиқӣ форам аст ва баъзан мегӯянд, ки падар модар ба фарзандонашон кӯшиш мекунанд ҳамон орзуҳое амалӣ кунанд, ки худашон дар вақташ натавонистанд иҷро карданд. чун дар риштаҳои таеквондо муваффақ шудааст, мақсад дорад то дастоварди шоёни варзиширо дар оянда дар чемпионати ҷаҳон манзур намояд. Барои амалӣ ёфтани ин орзуву ормонҳои накӯҳ, мураббӣ Риана Галимова ҳамеша дастгириаш мекунад. Аз ӯ эътимоди хоса дорад. мехоҳад ба мисли Марьям шогирдони сатҳи байналмилалӣ доштаро зиёдтар тарбият кунад, то ки онҳо тавонанд бо нерӯю бозуи рустамонаашон пайваста шарафи варзиши тоҷикро ба қуллаҳои баланд бубаранд. ман мехоҳам ки ба мисли модарам журналист шавам.